салом, ман ҳасан аз ноҳияи тамаддунӣ 22 сола ҳастам. Бо як духтаре ошиқ шудам. Дар вақти талабаи мактаб будам. Бо ҳам 2 сол гап мезадем. Вай аз ман 4 сол хурд буд. баъди мактаб тамом кардам, ба донишгоҳ супоридам, аммо хонда натавонистам, аз ҳисобе ки шароитамон нарасид. баъд ба хоҳиши худам ба хизмат рафтам. пеш аз хизмат рафтанам ба ӯ гуфтам: то омаданам тоқат мекунӣ? дар пешаш гирьяву зӯра кардам: илтимос ҷони ширинам, то омаданам бо ягон кори бад наравӣ. гуфт майлаш, интизорат мешавам. баъд ман хизмат рафтам. бисёр дӯсташ медоштам ва то ҳол дӯсташ медорам. хулас баъди 1 моҳи хизматам занг задам. телефонаш доимо зайнид буд. ҷавоб намедод. телефонашро намебардошт. паёмакатӣ менавистамаш, аммо занг намезад. баъд дар як дугонааш занг задам. вай ба ман гуфт: метавонӣ дигар ба ӯ занг назанӣ? гуфтам: барои чӣ? гуфт: бо як бачаи дигар гап мезанад. бовараш накардам. ҳар рӯз занг мезадам, вай намебардошт. баъди 1 сол ҷавоб гирифта омадам. зангаш задам. ба дигар номерҳо бардошт. як ҷавони дигар худамро шинос накардам. гуфтам ки ту кӣ ҳастӣ? гуфт: ман соҳиби телефон. гуфтам: телефонро соҳибаш датӣ? не гуфт. баъд ҳақорат кардам. гуфтамаш ки ту кӣ ҳастӣ ва дар куҷоӣ? гуфт: ман бо ҳамин духтар хобам. гуфтам: дар куҷо? гуфт: дар хонаи ҳамин духтар. шаб соати 1 буд. рафтам пеши хонаашон. занг задам, набардошт. дуюмбора занг задам, бардошт. бо ҳақорат кард ки овозаш аз хона баромад. ман дар таи тирезаашон будам. кушодам. телефонамро фонарикаш гирён кардам. мебинам ҳар дуяшон луп-луч хоб ҳастанд. ҳамон ҷавоне ки ҳақорат кардам ҷӯранг будааст. доимо якҷо будем. гуфтам: ҳайфи ту бар ин ҷура наход ҳамин корро кунӣ дар ҳаққи ман. ба духтарро задам. вай гирья карда ба ман гуфт ки ҳасан туро намегирад, фиребат мекунад, гуфт. баъд омадам хона. вақти истироҳатам тамом шуд. ба ҷойи хизматам рафтам. шабу рӯз фикр мекардам. доимо занги телефонашро интизор мешудам, аммо зангам намезад. хулоса хизматам тамом шуд. омадам ба хона. боз зангаш задам. гуфтамаш: то ҳол дӯстат медорам, ба занӣ мегирам. не гуфт. ҳамаи гуноҳашро бахшидам. лекин не мегуфт. то ҳол намедонам чӣ кор кунам. дилам ба ягон духтари дигар намекашад. фикру хаёлам дар ҳамон духтар аст. баъди ӯ ҷурам бо Катяк муаллимашон гап зад. худашро шарманда кард. гапзаниашро бо муаллимашон 3 моҳ давом кард. дар охир ҳамаи хонагиҳояшон фаҳмид. духтар дар деҳа шарманда шуд. баъди якчанд вақт занг зад. бардоштам. овозашро шунавида хурсанд шудам. «Лампайҷон», гуфтамаш, «барои чӣ ин корро кардӣ?» ба ман гуфт: «Ту писари камбағал ҳастӣ. ман чӣ хел бо ту гап мезанам ё зиндагӣ мекунам?» ин гапро шунавида якбора девона шудам. гуфтамаш: «Камбағал дил надорад ва номус надорад». хандида гуфт: «Паноҳат ба Худо. метавонӣ маро фаромӯш кунӣ?» номерҳоямро гирифта дар рӯйхати сиёҳ монд. ман чӣ кор кунам? шунавандагони азизу гиромӣ, саргузашти мо ба поён